Салому алейкум дӯстони азиз. Ана бародару назди ма ина мечта ятага авардан. Нигоҳ кунед аҳволи ира. Ана ҳозиро ҳама намуди средства буромадагия просто ҳар якта ина пакет да мондагӣ овардан бо ҳамин ремонт. Пешниҳод чун кардам биё мисол плитатон метиҳам ба нархи арзон, чирки раби да таво чирк гирифтагия ки ана просто ҳар як одам акама барои чи видео кардам ба кадом мақсад ки ҳамин тозагӣ хеле хуб айда бародаро. Ҳамин ҳолат уже ман дилгир шидам. Дар назди ман ҳамқа бисёр меёранд ки ҳамихе плито бисёри бад меёранд. Бояд хелиш мега чӣ хеле устоӣ бишак тозаш ки ту сумта мегирӣ. Охир як қатла як ҳамин капелки мисол роған биғалта ҷош да бишаке ҳамин ҳолат да гирифтор намешавад. Дар ториш тамоми чия дора. Мумкин як 10,000 сомон дига дар тори ҳамин расход шидагия ҳамун иқаиқа ай авқотон ай продуктатон. Барои бародарҷоне хеле наво дорему. Гуфтум инамиам метамад ҳамира парто ана ҳамира ҳамин мисол ҳамин ҳолат дака чӣ накунед. Ҳамин ҳолата мисол ҳар яктатон эҳтиёт кунед. Накунем хи ҷазирӣ уже хитон дар зарарай. Оиди ҳамин видео хай бинависе бародаро. Бинависен ин ҳамин чиз мо да бисёри бад меғалта. Мо чикор кунем хати ино. Ина дтага овардан дар давом видео мондум ҳамира. Ҳамин дтагам дарунаш ина мисол хе ана торша нигоҳ кунед. Ирам мисол чӣ намуд чӣ хеле чиркай. Ина диден. Назди мо бисёри бад меёранд. Инам хеле чирк айрӯи миллион ай. Хуб дӯстони азиз хай лайка подписатсияра мнениётонро нависен ки ман чикор кунам. Чикор кунем қайла мечтаи қайладор зануро тарбия кунем.